расман муҳориба дар вазни нимёнаи UFC байни Ринат Фахриддинов бо рекорди 19-1 ва Майкл Мораес бо рекорди 14-0 рӯзи 17 декабр дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, барои шумо беҳтарин хабар. акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Ҳабиб Нурмагомедов гуфт ки кадом лаҳзаи карьераш дурахшон буд ки ӯ бо ҳамон лаҳза фахр мекунад. фикр мекунам ки муҳориба бо Конор. агар ки ман ягон муҳорибаи дигарро номбар кунам, ман дурӯғгӯ мешавам. ман ба майнаи сари ӯ зарар расондам, чунки баъди муҳориба бо ман ӯ ба сатҳи пешинаи худ баргашта натавонист. коре ки рух дод барои ӯ хеле кори вазнин буд, хеле вазнин. дуюм лаҳзаи дурахшон боша ин коре ки ман рӯзи 24 октябр кардам, вақте ки ман муҳорибаи охирони худро гузарондам ва баъд карьераи худро ба анҷом расондам. ин лаҳза дар ёди ман то абад мемонад, чунки ин лаҳзаи хеле эҳсосотӣ буд, гуфтааст Нурмагомедов. ва дӯстон, дар ҳақиқат ин ду лаҳза хеле лаҳзаҳои дурахшон буданд. муҳорибаи Ҳабиб ва Конорро қариб ҳама тамошо карда буд, ҳатто шахсоне ки дар ин намуди варзиш шавқ надоштанд. дӯстон, ба худи шумо кадом муҳориба ё лаҳзаи карьераи Ҳабиб Нурмагомедов маъқул аст? метавонед дар комментария нависен. дӯстон, як хабари муҳим барои мухлисони тоҷик ва махсусан мухлисони Лоиқ Раҷабов. чхеле ки ҳамамон медонем Лоиқ Раҷабов бо ташкилоти PFL шартнома дорад ва аз ҳамин сабаб дар чунин ташкилотҳо ба монанди UFC ва Bellator баромад карда наметавонад. аммо то охири сол Лоиқ чунин имкониятро пайдо мекунад. сомонаи Big Punches хабар дод ки муҳлати шартномаи Лоиқ Раҷабов бо ташкилоти PFL моҳи декабри ҳамин сол ба анҷом мерасад. ва дӯстон, ин маънои онро дорад ки Лоиқ агенти озод мешавад, яъне ҷангвари озод мешавад ва бо кадом ташкилоте ки хоҳад шартнома баста метавонад. барои ҳамин дӯстон, моҳи декабр Лоиқ Раҷабов имконият пайдо мекунад ки бо ташкилоти UFC ё ин ки Bellator шартнома банда ва ҳамчунин бояд қайд кард ки ӯ метавонад ки то моҳи декабр дар ягон ташкилоти дигар ба монанди Eagle FC муҳориба гузаронад. дар ҳама ҳолат мо ба Лоиқ муваффақият орзумандем ва муҳорибаи навбатии ӯро бесаброна интизорем. дӯстон, шумо Лоиқро дар кадом ташкилот дидан мехостед? метавонед фикротонро дар комментария нависен. чемпиони вазни сабуки Bellator Патрики Ферейра Питбул оиди рақиби навбатии худ Усман Нурмагомедов фикрашро баён кард. ба ӯ муҳорибаи унвонӣ танҳо ба он хотир доданд ки насаби ӯ Нурмагомедов хеле машҳур аст. аммо ҳеҷ гап не, биёед ин корро ташкил мекунем. агар Bellator хоҳад ки ман бо ӯ ҷангам, пас рафтем, ман ӯро мекушам. Bellator ӯро рақиби ман карданд танҳо ба хотири насаби ӯ Нурмагомедов. аммо ӯ ягон вақт бо ягон ҷангвари топ 10 ҷангидагӣ нест. дар топ 10 дигар ҷангварони сахте ҳастанд ки онҳо сазовори муҳорибаи унвонианд, на ин ки Усман Нурмагомедов. ӯ бачаи ҷавоне ҳаст ки гӯштингро хуб мефаҳмад ва ҳамчунин зарбаҳои хуб дорад. аммо ман питбулам, ман шоҳам, ман чемпионам. фарқ надорад ки дар рӯ барои ман киро мемонанд. ман ҳамаи рақибони худро мекушам, гуфтааст Ферейра. хотиррасон мекунам ки муҳорибаи унвонӣ дар вазни сабуки Bellator байни чемпион Патрики Ферейра ва довталаб Усман Нурмагомедов рӯзи 16 ноябр дар турнири Bellator 288 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. дӯстон, ба фикри шумо Усман Нурмагомедов чемпиони нави Bellator шуда метавонад ё ин ки Питбул ӯро манъ мекунад? фикротонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен то бозидид хонободу сарбаланд бошен.